ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. имрӯза видеои мо бошад тарзи тайёр кардани мидови мулоимак бо заварнои крем тайёр кардагим. Қадам ба қадам барои шумо ҳамаша оддию фаҳмо карда нишон медиҳем. бисмиллоҳ гуфта кори худмонро сар мекунем. дар инҷа чӣ хеле ки шумо мебинед 300 грамм шакара ман дар стакан рехта барои шумо нишон додастам. стаканои чойхӯритон дар духтаро 1 стакан пур мешавад. стакани ман калонай барои ҳамин камтар болош холӣ монда. ин меркае ки шумо мебинед 300 грамм орд мебарад. агар ки пури бад накунем, пури бад кунем агар 330 грамм мешавад. барои ҳамин барои мо лозим мешавад 1 килограмм орд. ман ай ҳамин 3 дона гирифтум рехтум 1 килограмм шуда. агар шумо ба стакан чен кардан хоҳед, агар ҳамон стаканои чойхӯритон кати 5 стакан орд мешавад духтаро. дар ҷо бошад 300 грамм шедрай лета ҷудо кардастам. дар рафти видео мебинем ки мо чӣ хел ами шедрай летаро истифода мекунем. дар ҷо бошад дар рӯи пилта мемонем каструл мона асал ё ин ки оби набот дошта бошем меандозем 300 грамм. баъд камтар ки хаф карда 1 қошуқча сода меандозем. қошуқчатон ҳатман пур боша. баъдам хеле кофтан мегирем то ин ки қаҳваранг шавад. баъдан ҳамроҳ мекунем ҳамон шедрай летаеро ки 300 граммо ҷудо карда будем. ҳамроҳ мекунем, хушрӯвак мековем то ин ки ҳамин шедрай лета хушрӯ об шавад. дӯстони азиз, кӯшиш мекунам ки чӣ қадар оддиву фаҳмо карда барои шумо нишон диҳам, то ин ки ягон ҷои нофаҳмош намонад. вақте тайёр карданӣ мешавед, шумо азоб накашед. ай ҳамин сабаб видео мумкин дарозтарак шавад. бисёр хоҳаракҳои мо дар комментариҳо менависанд, дар WhatsApp менависанд ки апаҷон вақте ки тайёр мекунед бутонед қошуқ қатиям бигӯен, коса, пиёла, стакан қатиям бигӯен ки ҳама ҳар хел мефаҳмад, ҳама дар хонааш мерка надора. ҳамхали ай ҳамин ҷиҳат ман мумкин содатару хеле нозуктар карда мефаҳмонам. ай рӯи ҳамин комментариҳои шуморо ман ба назар мегирам. ай ҳамин сабаб метавонед ки дар комментария нависед ки видеои моро боз чӣ хел дидан мехоҳед, боз чӣ нофаҳмо барои шумо ҳаста. ман ай рӯи комментҳо нигоҳ карда хел видеома тайёр мекунам. вақте аз оч кадаям мақсад медонам ки чӣ кор кардан дар кор, чӣ гуфтан дар кор. дар инҷа чӣ хеле ки дидем 6 дона тухма қатъи 300 грамм шакар лад задем, хаф кардак ба ҳамун дар рӯи пилта чӣ хеле ки шумо дидем асалу содаю шедрай летаро об карда будем, хеле қаҳваранг карда будем. ҳамроҳ хеле оҳиста оҳиста ҳамроҳ мекунем ва ай сабабе ки гармтара якбора намеандозем ки ин тухмо мепазанд дар даруни ҳамин косамон. ай ҳамин сабаб кам кам андохта миксер мекунем. дар инҷа чӣ хеле ки дидем ордмонам хеле кам кам ҳамроҳ кардастем. як разрих литли дигарам меандозем. духтаро аётон наброяд, фикр накунед ки шумо сода андохтен анаку разрих литл дар кор намешавад. не, содарам ки андохтен разрих литлам меандозем духтаро. чӣ хеле ки шумо диден анаму 1 килограмм ордеро ки шумо диден ман ҳамаша андохтум. камакаки дигараш дар даруни косаам мондаги ҳозир дар рӯи ҳамин столичка мерезам. мондаги хамирмона бо дар рӯи ҳамин столичка тайёр мекунам. ина чӣ хеле ки диден мо ягон гар орд дигар нагирифтем духтаро. ман чизе ки ҳаста дар ҳамин рӯи навор мемонам духтаро. хеле ки ман видео кушта қафо бо ягон кори дигар кунам, хеле намекунам духтаро. чӣ хеле ки диден анаму 1 килограмм орда андохтем. камакакаш монд, ҳамун камакака дар рӯи ҳамин столичка рехта ҳамхел хамирмона тайёр мекунем. сахти бадам намекунем, сусти бадам намекунем. дар рӯи навор хушрӯ карда нишон додагим. қадам ба қадам барои шумо нишон додастам ки шумо азоб накашед, ҳамаи чӣ барои шумо фаҳмо боша. баъдам хел мегирем 10 қисм мекунем духтаро. анамин хамире ки маҳсулотҳоеро ки шумо диден анамин 10 дона чӣ мешавад, коржик мешавад. агар шумо дар листи оддил мекунед духтаро ба назар бигиред 7 қабат мешавад. ман листа дар рӯи лист монда бо ба
табақ буридум. Табақҳои ошкашие ки ҳар рӯза мо истифода мебарем, табақи калон дорем. Анаму чени ҳаму анаму чӣ хеле ки коғази мара дидестен, анаму табақа монда ма хат кашидагиём. Ай рӯи ҳаму баъд мебурм ша. Фикр мекунам ки оддӣ када барои шумо фаҳмондестам. Зиёд хоҳиш кардем дар Телеграм, дар WhatsApp, дар ҳамаи ҷо хоҳиш кардем ки апаҷон ами торти медовира моне ина духтарако баъри шумо торти медовира ина монтаж кардам. Чӣ хеле ки гуфтум шумода вақтам камтарай, барои ҳамин мумкин видеоҳо дертар буромадестай. Лекин кӯшиш мекунам ки сари вақт бимонам. Духтаро хай марам бифаҳмед. Ана инҷа чӣ хеле ки дидестен, анам хеле тинук када якта пухта мегирем. Ако ҳар як тира тинуккунӣ шаву пухтан ша, духтаро видео накардам. Видеоам карда намешавад, барое ки памяти телефон пур мешавад. Якташа нишон додам тарзи тинуккуниша. Баъд дар рӯзи ид кардагиём ира духтаро. Рӯзи ида хай шумо худтон медонед ки чӣ хеле кори одам бисёр. Бо ман кӯшиш карда барои шумо якчанд чизҳоеро видео кардагиём. Бо баъди и бо давоми пухтупазорам якта мебурорам духтаро. Барои ҳамин дастгириро фаромӯш накунед. Лайк, комментария, подписатсия ҳатман бимонед. Мо рӯҳбаланд мешавем духтаро. Ҳамун ваёи шуморо дида, дастгириҳои шуморо дида тезтарак бо видео мепартоем. Ай шумо чӣ намеравад. Зиёдтиёша духтаро мегирем дар янаму коса меандозем, баъд блендеркати майда мекунем ё ин ки намедонам тёрка дошта бошед, метавонед ки ай тёрка бизгаронед. Ина нигаҳ кунед 10 қаба тамо хушрувак пухтем, гирифтем. Градуса пурсен агар ҳозӣ 180 градусда пухтам духтаро. Минуташ точнаш намедонам духтаро, барое ки ҳар духовка ҳар хел мешавад. Барои ҳамин хай мебинед сирхак шид мегирен, ай ами беруни духовка нигоҳ мекунед. Тайёр шид мегирен. Ай бушам маълумай. Дар инҷа заварнои крем тайёр кардистем духтаро. Чӣ хеле ки дидем шакар андохтем, як дона тухм андохтем. Баъд дар инҷа мерава 500 миллиграмм шир мерава. Орд монбоша 100 грамм мерава, як пиёлаи майда мешавад духтаро. Дар рӯи навор ҳамаша хушрӯ када нишон додестам. Ам хеле хушрӯ якҷоя мекунем. Аввал ними шира меандозем. Ина як дона ванилинам андохтем. Аввал камакаки шира меандозем, барое ки дар шири бисёр орд хеле кулулача мешава, мемонад. Барои ҳамин камакаки шира меандозем. Орда ки хушрӯ дар даруни маҳсулотҳо ҳал кардем, баъд мондаги ширмона меандозем духтаро. Ина дар рӯи навор ҳамаш дақиқ фаҳмо нишон дода шудагӣ. ҳазор раҳмати калон духтаро барои дастгириҳо, барои лайку комментариҳо, барои суханҳои беҳтарину, барое ки дар каналам ҳастем духтаро. ҳазор раҳмати калон. 30,000 нафар шуда будаем. Вақти ид хеле бисёр шудаем. Ай дастаи кора бисёриша нигоҳам накардам. Як вақт мебинам ки 30,000 шудаем. ҳазор раҳмат ҳамаш ба дастгириҳои шумо духтаро. Дар инҷа чӣ хеле ки дидестен, ҳамура маҳсулотҳое ки шумо диден якҷоя кардем. Дар рӯи пилта мемонем. Манам хеле кофтан мегирем духтаро, ки тагиш начаспа. Неким дар дег кунен, ягон вақт намечаспад. Ина чӣ хеле ки дидестен, таи деги мара бинед чӣ хеле тозаак истода, чӣ нашуда, начаспида тамоман. Бисёриҳо камакак медӯшонанд, мегиранд. Ман аз сабабе ки бӯи орд накуна гуфта, бӯи орди хом накуна гуфта, ман бисёртар медӯшонам ами заварнои кремам. Дар инҷа бошад 300 грамм шедрая летара барои крем кардан тайёр кардестем. Дар инҷа 200 грамм андохтагиём. Бояд бо 100 грамми дигар бо мебарам, меандозам. Озӣ дар рафти видео ба фикрам нишон додагиём амҷада. Баъд ҷои видеода чӣ шуда, телефон мурдай, вақти сӯшонка андохтана ин амиҷадай. Сӯшонкана баъд яке дидам ки видео накардай, бо барои шумо нишон додам ки 300 грамм сӯшонка андохтам. Хай яки кори мушкилам нестай. Памяти телефонам пур шуда, видео накарда, як вақт нигоҳ мекунам ки видео накардестай. Барои ҳамин бо барои шумо нишон додам сӯшонкаро, ки ман амҷада сӯшонка андохтам. Баъд мегирам телефона духтаро, ягон видеоҳои нодаркора удалит мекунам, баъд далше бо видео мекунам.
Даҷа чӣ хеле диден ҳамун заварнои креммон истодагам хеле сахт шидак. Андухтаам хеле миксер мекунем. Як креми бовар кунем хеле бамаза, ҳам бамаза, ҳам ами торти медови ҳамавақт қатъи заварнои крем бамаза мешавад фикр мекунам. Ами безаварнои крем хиёл мекунем торти медови ӯ маънӣ надорад. Даҷа хеле тортмона крем мекунем духтаро. Креммона хушрӯ агам хеле эконом накарда креммона бинед чӣ хеле бисёре. Баъд як чиро нагуфта намонам духтаро ки и торти мо дахқабата буд. Аз сабабе ки баланди бад мешуд, баланди бадаш мада маъқул нест. Вақте ки мебурем да тарелкаҳо мемонем чапа мешавад. Ай ҳамин сабаб мада маъқул нестай. Барои ҳамин ман 6 қабатша гирифтум крем кардам. 4 қабати дигаша накардам духтаро. Чӣ хеле ки гуфтам агар шумо дар листи одил кунен агар 7 қабат мешавад. 7 қабат мешавад хеле ғавси хушрӯ мешавад. Чӣ хеле ки диденам хеле кремоша кардем. Эконом накардаам хеле хушрӯ мекунем. Баъд аммо зиёдтиҳои торта чӣ хеле ки шумо дида будед. Ман дар коса гирифта будам. Ҳавая чӣ мекунем? Майда мекунем блендер қатъи. Баъд янам хеле болоша байла кардам. Баъд гирдошам хеле шпателкати мағз кардам. Даҷа бошад торти медови мулоимак ҳам болаззат тайёр шид. Метавонед ки тайёр кунен. Видео ба шумо мақбул шуда бошад ҳатман дастгирӣ кунен. Дастгириҳои шумо пешравиҳои канали ман мешавад духтаро. Даҷа бошад результати кормона нишон додестам. Инам хеле нигаҳ кунед вақти буридан дабинед чӣ хеле мулоими хушрӯ шудагиай. Маззаш боам хеле бамазза шудаги буд духтаро. Гап надорам да ҳамин торта фикр мекунам ки ҳамаи мо дӯст медорем. Ина нигаҳ кунед қабатоша чӣ хеле хушрӯ омадагиай. хай буда комментария шумо нависен торти мо чӣ хеле омад. Ман худам бисёре баъд таъриф накунам. дар машо мамлакати гулҳои рӯи бар березад барои ман хазони зарди бевафоиҳо мевазад ба сӯи ман насими сардинҳо шуноиҳо. эй муҳаббати мурда аз ҷафо бубахш ки мо ба қадри ту охир нарасидем. эй суруди ноз тамоми зиндагӣ чӣ шуд ки мо навои ту дигар нашунидем. ز خود به خود شدم یاد تو کردم به خود باز آمدم یاد تو کردم به خاکستان دور